муваффақ шудани тоҷикистон ба яке аз ҳадафҳои стратегӣ раҳоӣ ёфтан аз бунбаси коммуникатсионӣ дастоварди бузурги даврони истиқлол мебошад. бо ин мақсад ҳукумати мамлакат корҳои зиёдеро ба анҷом расонида даҳҳо лоиҳаҳои сармоягузориро татбиқ намуд, ки дар доираи онҳо дар мамлакат беш аз 2400 километр роҳи байналмилалии мошингард, 219 километр роҳи оҳан, 237 пул ва 6 нақби мошингузар бунёд гардида, ҳоло корҳо дар дигар лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ доир ба бунёди роҳҳо идома доранд. маҳз дар даврони соҳибистиқлолӣ ба шарофати бунёди роҳҳо ва нақбу пулҳо робитаи заминии байни ҳамаи минтақаҳои тоҷикистон дар 4 фасли сол таъмин гардид. роҳи мошингарди Кӯлоб, Хоруқ, Қулма, Чин ки аҳамияти байналмилалӣ дорад, дар замони соҳибистиқлолӣ бо ташаббус ва талошҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таҷдиду навсозии он иқдом гирифта шуд. роҳи мошингарди Кӯлоб Шамсиддин Шоҳин ки дар доираи ҳадафи стратегӣ раҳоӣ аз бунбаси коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон навсозӣ карда шуд, моҳи октябри соли 2021 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. ин қитъаи роҳ дорои аҳамияти ҷумҳуравӣ ва байналмилалӣ буда, пойтахти мамлакатро бо шаҳри Кӯлоб, ноҳияҳои Моъминобод ва Шамсиддин Шоҳин васл мекунад ва яке аз дарвозаҳои асосӣ барои пайваст намудани ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии мардуми Чин тавассути вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошад. ҳадафи татбиқи лоиҳаи мазкур таъмин намудани бехатарӣ ва ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт, аз ҷумла ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ намудани ҳолат ва андозаҳои геометрии роҳ, инчунин сарфа намудани вақт ва сӯзишворӣ барои кашонидани молҳои ниёзи мардум дар ҳама фасли сол ва таъмини ҷойҳои корӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. дарозии умумии роҳи мазкур 32 километрро дар бар мегирад. ҳангоми амалисозии тадбирҳои сохтмонӣ аз тарафи мутахассисони роҳсоз қубурҳои обгузар васл карда шуда, корҳо дар самти бунёди такядеворҳои оҳану бетонӣ, мунфаршкунии қабатҳои алоҳидаи роҳ бо сифати баланд ба анҷом расонида шуд. барои таъмини бехатарии роҳ бошад, сохтмони деворҳои муҳофизатӣ, бунёди пиёдараҳо, равшаннамоии минтақаҳои аҳолинишин, сохтмони канорасангҳо ҷавобгӯ ба стандартҳои пазируфташудаи ҷаҳонӣ амалӣ карда шудааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ 490 коргар, аз ҷумла 400 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷалби 76 техникаву механизм тадбирҳои роҳсозиро ба анҷом расонидаанд. таҷдиди ин роҳ бо ташаббус ва талошҳои созандаи ҳукумати мамлакат амалӣ гардида, ҳамарӯза тариқи он ронандагону мусофирон ва сайёҳони зиёде сафар мекунанд. тавассути ҳамин роҳ молу маҳсулоти содиротию воридшаванда интиқол дода мешавад. бунёди роҳ аҳамияти бузурги иқтисодию иҷтимоӣ дошта, дар беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва рушди иқтисодиёти мамлакат заминаи устувор мегузорад. мувофиқи лоиҳа қитъаи роҳи Кӯлоб Шамсиддин Шоҳин ба категорияи сеюми роҳсозӣ мутобиқ гардонида шуда, дар ҳудуди шаҳри Кӯлоб паҳноии умумии роҳ аз 21 то 23 метр ва дар дигар мавзеъҳо то 17 метрро ташкил медиҳад. меъёрҳо ва қоидаҳои сохтмонӣ ба дараҷаи сеюми техникӣ роҳ дохил гардида, аз ду хатти ҳаракат иборат буда, паҳноии стандартии роҳ ба 12 метр баробар мебошад. аз ду тарафи он канораҳои роҳ ба 2,5 метр баробар буда, мувофиқи меъёрҳои сохтмонӣ аз километри 670 то ба километри 2100 бо назардошти нишебии тӯлонии роҳ ва таъмини ҳаракати бехатарии нақлиёт 3 хатти ҳаракат ба назар гирифта шудааст. 2 хатти ҳаракат ба самти боло ва 1 хатти ҳаракат ба самти поён. айни ҳол дар қитъаи Кӯлоб Шамсиддини Шоҳин кашидани хатҳои уфуқӣ идома дорад. мо аз обод шудани ин роҳ ниҳоят хусандем, чунки роҳ барои мо ҳам тараққиёт аст, ҳам пешравӣ аст, ҳам зиндагии хуби мардуми мо аст. ниҳоят аҷоибот шудааст. ҳозир тамоман ягон мушкилӣ нест. роҳ ниҳоят
راست نغزی است که در اول ما در یک ساعت یک نیم ساعت می‌آمدیم، حدود همگی در نیم ساعت می‌رسیم بخون. ҳамзамон дар баробари иҷрои корҳои асосии дар лоиҳа нишондода шуда, аз ҷониби ҳамоҳангсози лоиҳа маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи мошингарди Душанбе-Чаноқ ва пудратчӣ бо мақсади аз байн бурдани танбашавии воситаҳои нақлиёт дар маркази шаҳри Кӯлоб 1 километру 381 метр роҳи таворавӣ бунёд карда шуд. роҳи таворавӣ ки аз маҳалли аҳолинишин мегузарад, мутобиқ ба талаботи имрӯз сохта шуда, дар шаб равшаниаш таъмин аст. 300 метр роҳи мошингарди кӯчаи 1 май низ пурра навсозӣ карда шуд. дар ҳошияи татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Кӯлоб Шамсиддин Шоҳин, инчунин мутобиқи дастури роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, 2 дидбонгоҳи барои сарҳадчиён ва кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ, 1 хонаи модару кӯдак, иншооти ёрирасон, 3 таваққуфгоҳ барои мошинҳои боркаш ва истгоҳҳои замонавӣ ҳамзамон дар километрҳои 182-250 шоҳрои Душанбе-Хоруғ воқеъ дар назди терминали мусофиркашонии шаҳри Кӯлоб ки бар асари офати табиӣ осеби ҷиддӣ дида буд, қубурҳои обгузари оҳану бетонӣ бо дарозии 140 метр ва деворҳои оҳану бетонӣ бо дарозии 80 метр бунёд ва ба истифода дода шуд. дар қитъаи мазкур корҳои оҳану бетонӣ ва тадбирҳои ободонӣ бо сифати баланд анҷом дода шудааст. инчунин дар доираи лоиҳа дар 2 соҳили сои Тебалай 2266 метр садди муҳофизатӣ сохта ва гузошта шуд ки ин тадбир дар вақти обхезӣ хавфу хатарро аз байн мебарад. дар роҳи мазкур мувофиқи лоиҳа 3 пул бо дарозии умумии 220 метр бунёд карда шуд. айни замон дар доираи корҳои иловагӣ, ҳамоҳангсозии лоиҳа, маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе-Чаноқ ва пудратчии ин тарҳ дар ин масир, аниқтараш дар ҳудуди ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ба бунёди пули сеюм ки 131 метр дарозӣ дорад, машғул мебошанд. то имрӯз 90% корҳои бетонӣ дар иншооти нав ба охир расида, васлу насби болорҳои оҳанӣ ки асоси пулро ташкил медиҳанд идома дорад. корҳои васли оҳану фулӯзот ҳамагӣ 45% боқӣ мондааст. муҳандисон мегӯянд, иқтидори борбардории пул 80 тонна буда, иншооти мазкур дар арафаи 31-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода мешавад. пули мазкур бо дарози 131 метри тӯлонӣ, паҳнои 12 метр 90 сантиметр сохта мешавад ки то имрӯз 55% корҳои оҳанӣ ва 90% корҳои бетонӣ ба анҷом расонид ки ҳамарӯза аз тарафи муҳандисони машваратчӣ сифати корҳо назорат карда мешавад. ҳама сифати маҳсулотҳои сохтмонӣ дар озмоишгоҳ санҷида шуда баъд истифода бурда мешавад. асосан мутахассисои маҳаллӣ кор мекунанд. дар лоиҳаи Кӯлоб Шамсиддин Шоҳин 3 пул сохта шуд. 2 адади пул мавриди истифода дода шудааст. пули рақами 3 ки мо дар ин ҷо ҳузур дорем, ин пули иловагӣ пешбинӣ шуд то ҷашни истифода.
пулҳои то ба имрӯз бунёд гардида шоҳракҳои рушди минбаъдаи мамлакат буда бояд барои имрӯзу фардои миллату давлат хизмат намоянд. дар асоси лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Кӯлоб қалъаи Хум қитъаи Шикеф шаҳраки қалъаи Хум чароғонкунонии ду тарафи роҳ то маркази ноҳияи Дарвоз ва маҳаллаҳои аҳлунишин амалӣ гардида истгоҳҳои замонавӣ низ бунёд карда шуданд. таъкид кардан ба маврид аст ки ҳадафи асосии лоиҳаи мазкур таъмин намудани бехатарии ҳаракат ва тавсеяи робитаҳои байналмилалӣ, рушди сайёҳӣ ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳолии сокинони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошад. ҳамзамон дар доираи корҳои иловагӣ дар ин масир аниқтараш дар деҳаи ширговади ноҳияи Дарвоз як нақби мошингузар бунёд шудааст. дарозии ин нақб 370 метр буда бо иҷрои корҳои бетонӣ акнун тадбирҳои марбут ба рангу бор, равшаннамоӣ, гузоштани аломат ва мумфаршкунии фарши нақб оғоз мегардад. корҳои сохтмонӣ оҳану бетонӣ ҳама ба анҷом расид. аз сабаби сатҳи баланд шудани об, боришот дар ин ҷо нақбро сохтем бо дарозии 370 метр. дароз бошад корҳои чароғонкунӣ, рангу бор ва корҳои манфаршкунӣ сар шуда истодааст. сифати корҳо дар сатҳи баланд буда бо сохти замонавӣ ба анҷом расида истодааст. дар ин нақб 80 нафар соҳиби ҷойи кор шуда, коргарони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кор бо ҷойи хоб, 3 вақт хурду хӯрок таъмин мебошанд. 我们这个隧道是从去年6月份开始工作。 корҳои асосӣ дар ин нақби мошингузар ба охир расидааст. масъулии сохтмоние ки дар вақти бунёди нақб истифода гардид, сифати баланд дошта муҳандисон мувофиқи лоиҳа корҳоро иҷро намуданд. дар мавзеи ки нақб бунёд карда шуд, дар гузашта бо сабаби баланд шудани оби дарё ва фаромадани тарма роҳи мошингар хароб гардида буд ва хавфу хатар зиёд ба назар мерасид. сифати корҳо зери назорат аст ва мо кӯшиш мекунем ки нақбро дар муҳлати муайяншуда мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳем. 2层工作，土工布防水板，然后编钢筋网，钢筋网编好以后，然后我们开始打混凝土。打了完混凝土的话， боз як иқдоми нек дар раванди бунёдкориву созандагӣ. дар ҳошияи татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Шикеф қалъаи Хум муҳимтарин тадбире ки мавриди амал қарор гирифт ин асфалтпӯш кардани қабати дуюми қитъаи роҳи мошингарди Зиғар-Шикеф мебошад. қитъаи мазкур 38 километр буда он ҳанӯз соли 2005 бо як қабати асфалт мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда буд. баъд аз 17 сол ин тадбири муҳимро маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқ бо пудратчии лоиҳаи таҷдиди роҳи мошингарди Шикеф қалъаи Хум дар асоси дастуру роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат бо сатҳу сифати баланд амалӣ намуд. ҷалби мутахассисони варзида, истифодаи техникаву механизмҳои муосири роҳсозӣ ва фаъолияти шабонарӯзӣ ба пешрафти корҳои сохтмонӣ дар ин қитъаи роҳи байналмилалӣ замина гузошт. корҳои асфалтпӯшкунии ин қисмати роҳ рӯзҳои наздик пурра ба анҷом мерасад. сиёсати роҳсозии роҳбарияти олии давлату ҳукумат марҳила ба марҳила самар меорад ва дар ин самт қадамҳои устувору қатъӣ гузошта шудааст. танҳо давоми солҳои охир бо талошҳои хастанопазири роҳбари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар 6 марҳила таҷдиди роҳи мошингарди Кӯлоб қалъаи Хум бо сифати баланд анҷом дода шуд. дар натиҷа зиёда аз 170 километр масири мошингард дар ин самти ҳаракат ба стандартҳои ҷаҳонии роҳсозӣ мутобиқ гардонида шудааст. дар умум навсозии бештар аз 58 километри ҳамин қитъа тавассути маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқ бо ҷалби шарикони рушд амалӣ карда шудааст. ҳамин тавр бо шарофати дастгирии ҳамаҷонибаи президенти мамлакат
дар доираи ҳадафи стратегии ҳукумати ҷумҳурӣ дар самти баромадан аз бунбаси коммуникатсионӣ дар доираи амалисозии лоиҳаи таҷдиди роҳи мошингарди Кӯлоб қалъаи Хум, қитъаи роҳи автомобилгарди Кӯлоб Шамсдиншоҳин ва Шикеф қалъаи Хум мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ин тадбир барои ҳаракати бемамнуияти нақлиёт дар тамоми фасли сол, интиқоли саривақтии молу маҳсулот ва сафари бехатарии шаҳрвандон мусоидат мекунад. ҳар як иқдоми созандаи ҳукумати ҷумҳурӣ дар самти роҳсозӣ қадамҳои устувор барои ба як мамлакат воҳид табдил додани Тоҷикистони соҳибистиқлол мебошад.